Омадам, гуфтам, хай, дар чашмои ман ёк, чӣ ба гуфтам, ту мара намехоҳӣ? Чӣ ба, агар ки намехостӣ, қариб 5 соли умр ма гуфтам, япо беҳуда ман қатъи гузарондам. Агаш дар чашмом нигоҳ кард, гуфт: «Ту инвалид кида дар кор, як бор даста бин». Дуои бадш намекунам. Агар ами барномаро мабодо дидӣ, ами гапу гуфтани дорам. Худо, ака, сад дихта омад, ай уда хушуш омад. Яке медоне, ки омад баъде ки ака блогер шидам, омад. Баъд ё тарсидам. Гӯя, чӣ тарсидӣ? Мегӯянд, ки Сорбон аз таҳдиди нафаре тарки блогерӣ мекунад. Рост аст? Вақте саволро мекушанд. Саволе ки агар даномусу задиват кунад, чӣ хема вая ҷавоб метавонад? Ба Шон МС занг зада гӯед, ки рост аст, ки репро сар кардем. Ман аз ту бар суди олӣ шикоят мебарам, чунки шабҳо ҳисни рӯят қотили хоби май. Ҳамин савола ҷавобша ай худат бигирам, ака. Алфонсӣ кардаи KFC харид мекунам, як гала дар пеши стол шиндага деса касан. Мегӯм: «Бародар, мумкин ман чизо бигирем, як минут сторис кунам?» Сторис мекунам, ба брада чизоша метам. Блогерон миллионер нестам. Ногуфта намонад, ки агар шумо мехоҳед, ки рекламаҳои ҷолиби мағозаҳои шумо ё ин ки дигар ширкатҳои шумо дар канали Меҳробро ҷой ёбанд, дар барномаи беҳтарин албатта, пас метавонед ба рақамҳои ватсапи канали админ занг занед. Алло, барои граница гузаштан одами боварнок чо кардӣ? Ҳозир ман дар та як одамо тавсия метавам. Баха, граница хеле мошинош комфортае, хуб мебара, хуб меёра. Ҳам да ба муроҷиат кард. Бародаро, шуморам агар ҳуҷҷатотон тамом шудагӣ ва мехоҳем, ки граница пересекать кардан, ҳуҷҷатотонро 100% кардан, баха муроҷиат кунен. Ба дили пур мошинои комфорт, хуб мебара ва хуб меёратон. Бале, дар ҳақиқат муддати 2 сол аст, ки ширкати Бахаро мо ба кулли муҳоҷирон тавсия медиҳем. Агар шумо мехоҳед, ки сари вақт ҳуҷҷатҳоятонро тахт намуда, ба манзилатон сиҳат саломат расед, пас ба ширкати Баха муроҷиат намоед. Рақамҳо дар экран. Бо дуруду салом ва эҳтироми хоса ҳузури якояки шумо, тамошобини ҳамеша фаъоли канали Меҳробро. Инак фурсат даст дод, боз проектҳои мо пешкаши шумо азизон гардад. Барномаи мо унвон дорад «Рӯбарӯ». Меҳмони нашри сеюми барномаи мо ҳастанд як нафар блогер, як нафаре, ки бо панду насиҳатҳои худ тавонистанд дар дунёи интернет як таконе барангезанд. Дар миёни ҷавонон аллакай маъмулу машҳур ҳастанд ва ҳамагӣ онҳо касро дӯст медоранд ва эшон ҳамеша пайваста кӯшиш мекунанд, ки барои аудиторияи худ як чизи хуб, як чизи тарбиявӣ пешкаш созанд. Инак фурсат даст дод, ки ӯро мо ҷустуҷӯ намуда, ба барномаи «Рӯбарӯ» даъват созем ва инак меҳмони мо ҳастанд Сорбони Таҷ. Салому алайкум, бародари азиз, ба ҳаматон. Миннатдории хидмат ба мухлисои канали Меҳроб Продакшн мерасонем, ки Меҳроб Про яке беҳтарин бародарони мо, ки бисёр дар бармон буд ва бисёр дастгириёмон кард. Хай, боз саволошон аждад мекунем, ку бинем ӯ чӣ гапа. Еҷа ака, барномаи рӯпарӯша, бовар кунед, якум бора фаҳмидам. Хай, сарч кина, бо мебинем чи. Ин проекти нав аст ва Сорбон дар ин проект якум бор иштирок мекунад ва шояд ки аз паҳлӯҳои ин проект надонад. Ва ман пешакӣ мегӯям, ки дар ин ҷо 15-16 конверт аст ва дар дохили онҳо ҳар яктояш савол дорад. Саволе ки ба шумо маъқул аст, мехонед таги дилкатӣ. Агар маъқул аст, баланд баланд қироат карда ҷавоб мегӯед. Саволе ки ба иззати нафси шумо мерасад, настроение и шуморо мепаронад ва намехоҳед, ки посух гӯед, ҳақ доред дар пеши тамошобин, чашми тамошобин онро оташ занед. Шумо розӣ ҳастед ба шарти барномаи мо? Розием, 100%. Ваъда медиҳед, ки саволҳоро намесӯзонед? Ма чӣ ваъда? Саволи мада маъқул нашава, месӯзонам ша. Бисёриҳо мардона ваъда метиҳанд, ки ман ба ҳама саволи шумо ҷавоб метиҳам, вале вақте саволро мекушанд. Саволе ки агар даномусу задиват кунад, чӣ хема вая ҷавоб метавонад? Бояд инам, ака Рустам, фикр кардан дар кор. Хуб ку, ман бинам, саволе ки ӯ даномус ма задиват кунад, омада асабама вайрон кунад, ман ӯро дар метавонам. Ман фикр мекунам, ки шумо бачаи асабӣ нестед. Не, ман асабӣ нестам. Пуртаҳаммул ҳастед, ба сабру тоқат ҳастед ва худо хоҳад, як барномаи ҷолиб пешкаш мекунем. Насиб. Шурӯъ мекунем. Қисмати аввали барномаи мо интихоби конвертҳо ҳастанд ва саволонро хоҳиш мекунем, ки як конвертро бардоранд, саволро таи дил бихонанд ва баъдан қироат карда. Аввал бигирем ё охир? Фарқаш нест. Фарқш нест. Мегирем инҷо. Мо танҳо шоҳиди ҳодиса ҳастем, гӯш мекунем ва бубинем, кани ба ин савол ҷавоб мегӯяд. Охи, нами якум савол шама намефаҳмам, дар бутам. Ин саволам нест. Охи, ин чӣ саволе? Шумо наход чӣ хеле барнома мекунед? Чӣ саволе ки шумо омада менависед? Ин ба ҳаёти шахсии шумо расид. Полный шумо. Мегӯянд, ки агар аввали барнома настроение меҳмон парад, фикр мекунам, то охир ҳама. Не, мара настроение напарида. Ин савол савол нест, охи, ба худо, акай. Чаро ҷавоб надодед? Охи, акай Рустам, ба худо, ин саволи чӣ саволе? Ин савол нест. Ай тавба кардам. Чизе навишта шудааст? Ин савола бигӣ ягон кас дига дабти. Сорбон ба саволи якуми мо, нахустини мо посух нагуфтанд ва мутаассифона онро оташ заданд. Биёед ба қисмати дуюм конверт мегузарем. Сорбон, хоҳиш мекунем. Агар ҳамшам агар саволи безеб бошад, ку ака Рустам? Баромада меравед. Ман бовар кун, мебурам мерам, ман дар ягон чизтон дар нест, яна барноматон ягон чиз қадртон мекунам. Меян и чӣ барнома? Ором шавед. Мумкин саволҳои хубтару беҳтар дар пеш аст. Ба Шон МС занг зада гӯед, ки рост аст, ки репро сар кардем. Бисёриҳо мегӯянд, ки Шон МС репро сар накардааст ва он репҳояш пешина аст. Вале шумо ки дӯсти беҳтарини ӯ ҳастед, ҳама вақт дар бари ӯ ҳастед ва шумо как ҷура метавонед, ки ҳаминро исбот карда ба тамошобин расонед. О, 100%. Шон МС репро сар карда нест. В данный момент абонент занят. Пожалуйста, позвоните позже. Повтор занг The занед. subscriber you dialed is Повтор busy занг занед. now. Please Занят redial я, охи. later. Боз занг В занед. данный момент Мардум ҳамеша савол Зан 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 зан. Беҳтарин Бес, ям. микрофон монед. Хаб ям. Салом алайкум, ака Шаҳбоз. Сорбон. Сози ака Шаҳбозҷон, саломатӣ хуб ака? Ака Шаҳбоз, аз мо ҳам як барнома дар қарор дорем. Мегӯям, ин росте, ки Шон МС репа сар карда? Ман гуфтам, бе ман худаш мепурсам. Ман мегӯм, сар накарда, одам бас кардаги, дигар намехона реп. Хостум ҳамин барнома да ака ҳамин савола ҷавобша худат бигирам, ака. Аха, агар ма ҳамин брешка дубор ҷо бирам, ма мегӯм, Муҳаммад занг зад, ки бояд занг зад, фалон ҷо бирем. Баъд чи вақт ҷо рафтам, да тара намегуфтам, ки ту надидай. Нест, ман надидам, ки ту репа мақсад сар карда. Ман хостум, ки як дар ҳамин барнома бигӯм, ки репа сар карда ё не, ака. Ҳо ё не, ҳамин ответ ажда дорум, ака. Не, не гуфтесам ту. Тамом, ака. Раҳмат, ака Шаҳбоз. Салом додам. Майли. Мо ба ин савол посух гирифтем ва Шон МС бо забони худаш гуфт, ки репро сар накардааст. Чаро шуморо ҳама бениҳоят бад мебинанд? Кӣ маро бад мебинад? Шояд нафарони зиёд шуморо бад бинанд. Ака, ями хеле мисол, як кас мухлиси БМВ, як кас мухлиси Мерседес. Бале. Ҳар душ мошини зурай. Ҳами хел ҳастай, Мерседес қимат ҳам ҳастай, БМВ ҳам қимат ҳастай. Ҳастай БМВ 100 000, ҳастай, гуфти япо, Мерседеси 200 000. Бале. Фаҳмидӣ? Одам ҳастай, мисол, чизи ҳар одам ҳар чиз маъқул нест. Именно ине мада йогурт нежный маъқул нест. Нежный 5% мехӯрам. Мисол, ҳар кас ҳар интихоб дорад. Яъне ки ҳама шуморо дӯст дошта наметавонад. И бадагие. Бештар занҳо бад мебинанд ё ки мардҳо? Мардо. Сабаб дар чист? Сабаб барои ман пишти зан модарам мегирам, фикр мекунам, ки ман фақат гап гуфти япо, хай намедонам, бад мебинанд, чикор кунам, хай бисёр мардо бад мебинанд, фақат ман духтаро дастгирӣ мекунанд. Зинда бошанд духтаро. Э, ман наглием, рост мегӯм, охи. Ҳақ бояд ба ҳақдор бирасад, 100%. Ман фикр мекунам, ки фақат дар комментариҳо шуморо бад мебинанд, дар рӯ ба рӯятон ҳеҷ чӣ. Э, дар рӯ ба рӯ хай ки бадагия, дунё ҳамияй, ка. Дунё ҳамияй. Ташаккур. Ман пеш хеле муй кардасам, чӣ намекунам. Ҳеҷ гап не. Бояд ҳама Шумо мера аллакай мекунам. ба савол ҷавоб дед, пас конверти чорум аст. Бояд чандта мекунам? 16 конверт. Оҳ, ба падари худ бо чор ҷумла аз хизматҳояш гап занед. Бисёриҳо дар ҳар мавзӯъ модарро интихоб мекунанд ва атрофи хизматҳои модар гап мезананд. Шумо дар барномаи мо дар пеши чашми тамошобин чанд ҷумлаи беҳтаринро ба падари худ расонда метавонед, агар Метавонам. падар моро тамошо доранд? Падарҷони азиз, бовар кун, бисёр ғам додам. Хеле гуфта будам дар як видеом, ки чӣ ба ҳама мегӯям мағзи дил модар, чӣ ба як кас нагуфт ку ранҷи падар, ку ранҷи падаре, ки умрша барои ояндаи фарзандош фидо кард, ҷавониша фидои ояндаи фарзандош кард, мӯи сарша барои ояндаи фарзандош сафед кард. Фаҳмиди, ака? Падар и беҳтарин чизе. Модар буданаш хуб, не ки падар. Падар доштан як стим доштан. Ҳама вақт дӯст медорам, ака. Ташаккур. Дар воқеъ падарон гарчанд сутуни хонадон ҳастанд ва ҳамеша кӯшиш мекунанд, ки берун аз хона бошанд барои зиндагии моро пеш бурдан. Барои шиками фарзанда сер кардан. Модарон ки ҳамеша дар паҳлӯи мо ҳастанд, мо бештар меҳрро ба модар мебахшем, вале мо дуо мекунем, ки падарон зинда бошанд. Алфонсӣ кардаи, ман давлати марихта сум хӯрда натам, чӣ хел алфонсӣ мекунам? Бисёри бачаҳое ҳастанд, ки аз духтар пул мекунанд. Хай, семья без уродов не бывает, меганам хеле. Ман ку хеле бача о номуса надорам. Ягон маротиба маҷбур нашудед? Не. И беномусӣ мардаке. Эҳтиром намекард ҳамин хел мардҳоро? Чӣ ба эҳтиром кунам? Мардак я занак су мехӯра, ӯ худша гӯё занак ҳисоб кунам, мардак нест. Имрӯз дар олами шоу-бизнес ҳастанд занҳое, ки бо чунин мардҳо бисёр рӯбарӯ мешаванд. Не, мисол, ту дар як ҳолат ай зан сум гирифтан да ҳақ дорӣ. Медонӣ дар чӣ ҳолат? Дар ҳолате ки ӯ дар никоҳи тай, ӯ зани тай, вақте ки дасти ту намераса, метавона ки як кор девор намекунад. Ай так бугӯй просто так брай айрӯ сум бигирӣ, биканӣ, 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 бихӯрӣ, брай, Алфонс, иҷа Алфонс, Алфонс амро дар назар дорад. Албатта. Ин чиза ман дар худам давом наметавонам. Мардак дар чиз намесиба. 100%. Ташаккур. Ин саволам ҷавоб гирифтӣ? Мо ба ин савол посух гирифтем. Ин саволам ҷавоб гирифта, бу савол биё. Дар се мавзӯъ панду насиҳат гап занед. Ғарибӣ. Дар се мавзӯъ панду насиҳат гап занед. Ғарибӣ. Расидам бар ватан, бинен мардум очам нест. Ҳавои зиндагонӣ бар сарам нест. Намедонам чӣ тавр созам ҳаётам, ки баъди рафтанаш ҳаш дар сарам нест. Мегӯм ғарибӣ роҳати ором надорад. Ғарибӣ лаҳзаи ором надорад. Ғарибӣ кӯҳи сахти беканор аст. Эҳ, ғарибӣ раҳме бар тифлон надорад. Ишқ. Аллакай мавзӯи ғарибиро анҷом додед ва мегуфтед, ки ин мисолро худатон эҷод мекунед ё ки аз дафтари кадом шоире? Якумша гуфти, якумша рости гап хидм кардагим, дуюмша Исмини Беҳбаҳонӣ. Ки беҳад шоири бақувватай. Ман ами шоиро бисёр бигем гӯш мекунам, мехонам, вақт чӣ мегирем, Симини Бебаҳонӣ. Ғарибо зинда бошанд, мавзӯи ғарибӣ аллакай рафт. Ғарибо зинда бошанд. Ва мавзӯи ишқ. Мавзӯи ишқ рости гап, мо барои ишқ изҳори муҳаббат кардаед ба як духтар. Тариқи чанд ҷумла. Ман аз ту бар суди олӣ сад шикоят мебарам, чунки шабҳо ҳусни рӯят қотили хоби май. Беҳтарин. Чӣ? Бовари чӣ? Идома диҳед, вай намешавад. Идома диҳед. Асе? Бо чанд мо ошиқ нестем охи. Даври ишқ ошиқи ман рафт. Бовар намекунам. Ман дига бигем баъди як кор, баъди як история гузашта хубш нақлш накунам, баъди ҳамун дигар духтар на назарам ҳо ҳурмати иззат мекунам, барое ки зан модаре мегӯянд, зан паёмбар набуда ки модари паёмбарои худмо зан буд. Ҳурмат мекунам, иззат мекунам, не ки чӣ кунам ки дигар дӯст дошта наметавонам. Баъди ҳам дигар наметавонам дӯст дошта. Биё модар намегзарем. Марҳамат. Оча оче ба рӯят зорам оче, дар мулки ғарибиҳо чӣ хорам оче, 100 сол гузарад ба қадри меҳрат нарасам, бархез бибин ки бар чӣ ҳолам оче. Охи авлии бебоғча намефора мара, олучаву зардолу намефора мара. И авлӣ агар ҳазор як ранг шава, ба худо и ҳавлӣ беоча намефора мара. Мегум таги беди хушки қоқ шиштам, майи беочаи. Мардумои очадор шиштан таги олучаи. Мардумо мегӯянд сорбон ту дори очаи. Э мардум, ба худо ман дорам очаи, не ки менолам барои мардуми беочаи. Мо мегӯем ки э мардуми беоча, дилактон пирғамай, ба худо и сари баланди мабу, дилам барои шумо пури аламай. Ташаккури зиёд. Зинда бошед. Бисёр мавзӯи хубро интихоб кардед ва чанд сухани дилрешкунанда гуфтед. Ман фикр кунам ки очаҷонон ҳамавақт зинда бошанд. Дили ҷигари мо. Ки конвертро мекушед, як савол. Шумо дар блоки худ бисёр истифода мебаред мавзӯи гуногунро. Бештари мавзӯе ки худатон интихоб мекунед ба худатон хосу ба худатон писанд аст, кадом мавзӯъ? Модар, падар? Конечно, модар. Хиёнат, дигару дигар. Ки хиёнат адамша сар терава, хиёнат не. Мисол, темае ки ман бисёр дӯст медорам, қадри зан ва модар. Ҳардуш як чизе бигем. Яъне шумо ҳамин мавзӯъро бештар меписандед? Бештар, бисёртар ба қазиқ мехоҳам гап занам. Ташаккур. Ва очаҷоно зинда бошин. Ташаккур. Ва саволе ки дар даст доред бо садои баланд, бовар дорам ки намесӯзонед. Шуморо ҳам дашном мекунанд. Чӣ ба моро дашном намекард абдастиам? Мекунанд. Ман идод кунед. Бадаги хе комментар да хел мақсад ҳастай беақли бесавод нам хелш аккурат мекунад, хелш фалон кунам, бесмадон кунам. Не ки мо ора меядам. Пеш рӯи ҳам бемориро чӣ хел гирем ки дигар ҳақорат накунам? Пеш рӯи рака. Як гап яка. Пеши роҳи ира падар модарошон гирифта натунистан, ма та чо метунем гирифта. Бисёриҳо мегӯянд, ки агар як гап, яка бахши гап табридам, ака, любой фарзанда дида падар модарша баҳо метавон. Тарбияи хуб бай модарай, не ки мақсад медонед чи, яка биё, ма гапа бисёр намекунам, ба як калима гап бучӯ мекунам. Мо оилаи хуб дорем, не ки фарзанди фачем. Аз чӣ сабаб? Мисол, оилаи мақсад, оилаи мо хубай, падарои мо и тарбие ки ҳозир ҳаст дахимон, фалон кунем, бесмадон кунем, комментария да соф гудакан дастошон телефон, хел тарбия падарои мо ёд додагӣ нестанд. И тарбияра худшон дар кӯча айда безод ёд гирифтагианд. Фикр мекунам, бисёр кори хуб. Ҳамин сабаб мешавад, ки тафаккури паст ба онҳо рафиқ мешавад. Ай бекориай, ай беақлиай. Охир мегӯянд модар, любой очама бовар дорам, именно ин қадар бача калон шуда, очатара мегӯяд, ки бачам, илтимос, раҳ дар рост бира, як кори бад накар, мегӯяд. Ту прикинь, о кӯдакам ӯра намегӯяд, мега ҳамаи оча барои хуби фарзанда мегӯяд, не ки баъзеш фикри ояндара намекунанд. Баъд дид, ки уже умр рафт ку, мегӯянд, уже поезд ушла, мегӯянд, ушол, мегӯянд, чи амхели. Агар дар муҳити одамони ҳақоратчӣ ба дунё омада бошад, ҳамин хел меравад? Хеле гап нестай. Ӯ ҳар одама Аллоҳ худша тавфиқ битад. Ман дидам дар оилае, ки ҳама ҳоҷиай, якта одами нобоб нобоб уже пайдо шудагиай. Ман дидам дар оилае, ки ҳама падар модар ҳамаш менӯшанд, не ки оила ҳоҷӣ буромадагиай. Аз ҳамин сабаб панҷ панҷа баробар нест. О, семья без уродов не бывает. Ташаккури зиёд. Салом, дӯстони азиз, ба шумо як тавсияи хуб дорам. Як модари тоҷик канали шахсии худро кушоданд ва аз мо фарзандвор хоҳиш карданд, ки рекламаи канали он касро ба дар сайт гузорам ва нафароне, ки мехоҳанд, ки ба ин канал ворид шуда, аз тамоми навгониҳои модаронаи эшон бохабар бошанд, ба ин канал обуна шаванд. Дӯстони азиз, биёед, модар модари тоҷик аст, айни ҳол дар ғарибӣ қарор доранд. Чӣ қадар дурии фарзанду модару худтон хуб ёд кардаед. Биёед, беҳтараш ба ин модар подписаться карда, аз тамоми меҳру муҳаббати модарии ӯ аз каналаш огоҳ мегардед. Дар комментария закрепить мекунам ва шумо метавонед бемалол обуна шавед. Рӯзҳои охир на як ролики соз, на ягон идея. Чӣ шуд, яку якбора ба Сорбон ки нест шуд? Не, рости гап, саломатимонам хуб набуд. Ман мехелам да стоп мекунем, стоп мекунем, стоп мекунем, як чизе мебарам, ки бояд ҳам чиз миллион бизанам. Ба ҳадаф мерасад. Як якбора ман ҷавоби ӯ қадар видео накард, ман метавонам додум. Шумо фикр намекунед, ки мардум хавотир мешаванд, мардум дар ҳарос? Ха, ки мардум ягон кас ака дар зиндагии ман нест. Ман зиндагим дар ин рӯзо сад дард, сад мушкилӣ ва сад азоб дорум. Я мардум намеяд, ки мара бигарда бигам, ман инаи дастам бара хона да нон бихар. Ака, ман очай касал дорум, отай касал дорум, ман панҷ ака, гуфти гапо, як апо, ду хор, ман як галай да оиламон. Ман бояд аввал ҳаракат кунам, оиламам мустаҳкам кунам. Хеле гап нест, ки ман ба ора видео бирорум, о тамошо кунам, вазъияти оилаи маро фикр накунам. Аввал оилам, баъд видео. Сорбон, бисёриҳо гумон мекунанд, ки блогер ки шудӣ, бояд 24 соат дар дуни интернет бошӣ. Хеле гап нест. Лекин ман аз гапҳои шумо пай бурдам, ки шумо як вақти ками худро дар интернет мегузаронед ва пурра ба зиндагию ба оилаи худ мебахшед. 100%. Ман пага, гуфти гапо, Инстаграм и абадӣ нест, маҳкам мешава, ӯ қадолга намонда. Мақсад, и санъат атсила бирава, 2 сол, 3 сол пас айбайн ки мо дар рафти, дига ҳеч кас роғ намекунад. Шон ку, номуш ку. Як буду нопадид шуд. Не ки ман бовар дорам, дар дили мо аст, именно дар дили ма аст. Сорбон, шумо гуфтед, ки дар хона падару модари бемор дорам, мегуфтед, чӣ сабаб? Ман да ӯ баҳроманам гуфта будам, отаи ма як чанд сол чашмаш, як чашми росташ намебина, а очаи ма қариб як 5 сол, 6 сол, зиёдаи 6 сол мешавад, ки бемории қандай. Дар пишти тавбати модарем моро аввалин дараҷа ма дар модарам важнее. Ман мегӯм, ки Инстаграм маҳкам мешава, очаам дар бармай, апаву хоҳар, акаву додарам дар бармай, Инстаграм дар бари ман нест. Вақте рӯҳафтодагии падару модаратонро дар ҷойгоҳи беморӣ мебинед, ҳамчун фарзанд чӣ хел мешавед? Дилат хун гирён мекунад, чие даст меяд, ҳаракат мекунӣ, меҳнат мекунӣ, амиқа мекунӣ, ки падару модар гуфти гапо камтарак тавбат не ки хая, ки ҳамаш дасти худованд. Мега, ҳарчи мо хостем, на он мешавад, ҳарчи худо хост, амон мешавад. Худованд ба падару модари шумо шифои комил ато намояд ва ноумед нашавед Сорбонҷон. Шуморо омин кунед. Ташаккури зиёд. Ман ира мехоҳам, ира ман намехонам. Чӣ навиштагӣ? Об, нигоҳ кун. Обрӯ ҳаст. Бале, ҳаст. Қабул. Пул ҳаст, пул нест. Хона ҳаст, хонарам нест. Чӣ ба ман ира бигирам? Яъне ки зан надоред гуфтагӣ? Не, чӣ ба мақсад? Охи ман ҳеҷ надорам, чӣ ба бигирам? Магар блогерон? Блогерон миллионер нестанд, ака. Кӣ гуфт блогерон миллионеранд? Пас рекламаҳое ки гӯш ки, ман гапта буридам, бахш ака. Мо мисол мерем як ҷо шиштанӣ. Мисол ман именно ина мерам KFC медурам. Ман як сумум дар як 8 дона крылечка мераса. Баъд мебинам як ошномо я шиносай KFC харид мекунад, як гала дар пеши стол чиндага десе касан. Мегӯм, бародар, мумкин ман чизо та бигирем, як минут сторис кунам, сторис мекунам, ба бародар чизо шаметам. Блогерон миллионер нестанд. И дурӯғаи Инстаграм, Ютуб, и суми, ё и дурӯғаи ҳаракат ки Аллоҳ айдо зиёд шаметад. Агар пули калон ёбед, шумо чӣ кор мекунед? Пули калон биём, чӣ кор мекунам? Ҳоло биём, ба мегӯм чӣ кор мекунам, ака. Ҳоло аввал биём. Чизе наёфтара чӣ бишаки бигӯм? Камбудии худро бартараф мекунед. Охи камбудӣ, ман сар то пом камбудие, ака Рустамҷон. Ин камбудиҳои Сорбон тамошавӣ надорад. Як ҷавони блогер ки аллакай ҳама мешиносанд, туҳмат кунанд, чӣ гуна қабул мекунед? Барои як ҷавони блогере ки аллакай ҳама мешиносанд, туҳмат кунанд, чӣ гуна қабул мекунед? 100% қабул мекунем. Ҳастанд имрӯз ки блогеронро сиёҳ мекунанд. Агар гапашро надониставу надида, насанҷида, метавонанд ки ӯро дар байни омма биё, ман чор хат мегӯм, чор хати бамаънед мегӯм. Ман ҳами саволо дар ака Рустамҷон ку чор хат, чор хат мегӯм, ҷа хат бафаҳмам. Чароғи зулми золим то дами машҳар намесӯзад, агар сӯзад шабе сӯзад, шаби дигар намесӯзад. Мо бадӣ кунанд, на бадбинӣ кунанд, на ки Аллоҳ худаш охи ситоиш ӯ зотера хоҳа гадора шоҳ мекунад, душманои дар ҳараката хоҳа дар ҷо шоҳ мекунад. Пастӣ ё баландид мета ҳеҷ кас намедонад нақшаша, дона ба хок мепартояд ки ӯ боло қад кашад. Шуморо зиёди занон мухлисӣ мекунанд, сабаб чист? Сабаб охи набини ҳама видеоам ман бисёр пишти занонро мегӯям ки бисёри занҳо дар историяҳои худ видеои шуморо мемонанд. Сабаб чист? Сабаб гапҳои ҳақ мезанӣ, як хел мардак намефура, не ки занак намефура, мардаки ба номус намефура. Мегӯянд доим шинавум сухан зи зан аз мардо, гӯё ки зан ҳеҷ аста ҳаст тухми шайтон. Охир эй шоир, эй олим, эй файласуфон, пас чаро бигӯед хӯрдед зи шири шайтон? Чаро баъзе занҳо гуноҳи худро ба инобат мегирифта, бо андак видеои марди худро гунаҳгор мекунанд ва видеои шуморо дар ҳамун аватаркҳои худ монда марди худро гунаҳгор меҳисобанд? Сабаб дар чист? Ҳоло он ки худашон гунаҳгоранд. Не, и гунаҳгор ти и ё ӯа ё зани ӯа ё шӯя, ту намедонӣ. Ту дар оилаи одам ҳастӣ? Нестӣ. Бисёри мардакҳои худмон зарӯзбозӣ мекунанд, зан доранд. Ҳамин чиз фикр мекунам ки иродаи занҳоро мешиканад. 100% бача чӣ ба тура намефура ки зан қатия бача гап зана, ҳамун зан там намефура ки шуш қатия духтари дига боша. Мефура чизе ки айхи чи айхидаш боша. Ай ҳама не. Вале ман мардои бисёреро медонам ки бо вуҷуди зан доштан арӯсбозӣ мекунанд. Бисёр не, охи 99% мекунанд. Зиёд не, 99% мекунанд. Баъд ӯ дамра ӯрам қаҳр мекунад, ӯрам номус меҷиқа охи. То номус хата фикр мекунӣ. Ба занҳо тавсия метиҳем ки роликҳои Сорбонро дар ҳамон аватаркҳои худ монанд, мардҳои худро як удар зананд. Сорбон аст таҳдиди ки ман бихонидам. Мегӯянд ки Сорбон аз таҳдиди нафаре тарки блогерӣ мекунад, рост аст? Ай таҳдиди ки? Касе. Ман дар зиндагим ҳеҷ ка таҳдид карда наметавонам хака. Ки мана таҳдид мекунам? Ман просто камтар кору борум бисёр буд ака. Ман агар ина ман ваъда метавам ҳам мухлисои туда, иҷа мухлисои худам чанд қариб медонам ки ҳастай бисёрам. Нигоҳ кунен, имсол мумкин ма ба наздикӣ видеое бирорам ки видеоро дар хобатон дагӣ набошад, бедорӣ субиста. Ҳаракат мекунам. Ин ҷавоби мухтасари шумо буд. Ташаккур. Се конверти дигар мондааст. Дидед ман чӣ хел тез тез ҷавоб метавонам кунам? Ман хеле якумин меҳмоне ки тез тез ҷавоб медиҳад ба дастархони барномаи моҳмин мекунад, мебурад меравад. Барод Сорбон бародари репсаро Дазл аст. Шарт ҳамин занг зада ҳамчун додар гӯед ки ака раҳмат ба ҳама хизматот дӯст медорам. Медонед чӣ Сорбон? Бисёриҳо намедонанд ки шумо додари репсаро Дазл ҳастед. Ва агар ки дӯстони шумо донанд, 5-6 нафари дигар намедонанд. Ва мо имрӯз дар барнома қоил мешавем ки Сорбон бародари Дазл аст, аз як фарзанди падару модар ҳастанд, аз як падару модар ҳастанд ва дар пеш чашми мо шумо ба Дазл занг мезанед ва анамон меҳрномаи бародарии худро. Ана ки ози мо мебинем, ки агар и да кор набошад. Чӣ кор мекунад? И да Корея. Беҳтарин. Чӣ кору борбар? Корея да кор мекунам, мехонам, кор мекунам. Акай Муҳаммад, салому алайкум. Алайкум салом. Хеле, ака, созӣ? Раҳмат, хеле. Шукри Алло, соз. Мақсад гуфтанем, ки раҳмат ба о хизматҳое, ки хизмат кардӣ, мара ба и ҷоҳо расондӣ, ба и қуллоҳо расондӣ, ки ман санъати хита дида, ака, ҳавасманд дар ҳамаи соҳаи блогерии хидм шидим, ба и рӯзҳо расидим, ака. Раҳмат, ака. Зинда бошӣ, ака, дӯстат медорам, ака. Зинда бошӣ, ака. Ту боис даза диден и родной акамай, тило бачай, дӯстш медорам. Беҳтарин. Дар ҳақиқат, Муҳаммад бародари гуфта гузаштем, бародари Сорбон аст ва шояд ҳайрон шавад, шояд вай дар фикр афтад, ки барои чӣ метавонад як бора аз ин Э, не, ман дар 30 бор зангш мезанам, мегӯм, ки дӯстат медорам, охи дигар дираби ҳеч ҳеч нашид. Ташаккур. Сорбон дар як ролики худ бо дард гирья карда гап задае. Ин гирьяҳо барои нафари дӯстдошта буд, сохта буд ё самимӣ буд? Ман дар ду видеом гиря карда будам, ака. Пас кадомаш буд, ки шуморо бештар мардум дастгирӣ карданд ва видеои шумо дар топи Инстаграм баромада буд? Кадомаш? Ягон роҳи дигар надоштӣ, ки ақаллан ами тазиқ накунӣ? Ҳамон гирьяе, ки аз чашми шумо ҷорӣ мешуд. Эво, ҳақиқӣ буд, ака. Ура дили ҷигарм рехт. Ман историяи пештараро, ака, ба ёд овардам. Э, аке. Аламу дардҳоят бисёр аст, вале гуфтан намехоҳем. Э, мегем, оли бе ёра буд кунем, хай, баъд гап мезанем. Ташаккур. Я, ака, ба худо ту, ака. Охирон конверт аст. Я саволе метиким. Э, суруд хонед, ака, намешава? Бисёри блогерон суруд мехонанд. Не, ака, намешава, ватани ман Шаҳром Абдулла фард кунем, бихонам? Шаҳромам ҳоло баъди шумо омода иштирок мекунад ва суруд хонед. Шумо метавонед. Суруд чӣ бихонам? Аз кадом сарояндае, ки шумо маъқул аст, марҳамат. Аҳмад Зоҳир мешава? Майлаш. Ман мухлисамюм. Э, беҳтарин. Ай подшоҳи хубон, дод аз ғами танҳоӣ, дил бе дил бе ту ба ҷон омад. Кифоя, кифоя. Беҳтарин буд, беҳтарин буд. Бисёр садои хуб доред, бисёр садои марғубдор доред ва фикр мекунам, ки тамошобин бояд аз барномаи мо нагурезанд ва то охир тамошо кунанд. Бисёр барномаи ҷолиб буд, бисёр садои зебо доред. Бо мара мегам, байт бихом, мо мегам, бас ки. Мо аллакай пай бурдем, ки шумо аламон Тоз мара чӣ ба ту издеваться кард? Ма оҳанги сурудхонии шумо беҳад дилнишин баромад. Хай, чӣ мегуфтӣ, бас кагани? Гӯшхарош буд он чунон ва тамошобин набояд аз ин барномаи мо гурезад. Мо мехоҳем, ки мо мегрезам мардум. Албатта, қоил мешавем, Сорбон ҷон. Охи, ака, ма гӯш ки, мара ма ту да ҳофиз набошум, охи. Ту бира Шаҳроми Абдуалима бугӯ, устод Сангали Мирзора бугӯ, инаёра бугӯ, охи, ҳофизӣ кунам. Ман ҳофиз нестам, батра, ака. Мо хостем, ки бинем, ки шумо истеъдод доред. Агар ки истеъдод медоштед, тавсия медиҳем, ки ҳофиз шавед. Худо накунад, ки шумо сароянда шавед ва ҳеҷ гоҳ ба ин шумо тавсия намедиҳем. Сорбонҷон, шумо ба саволои мо посух гуфтед, ҳасан, ташаккур. Ва саволе, ки ба Шон МС додед, мо ба ҷавоби худ қонеъ ҳастем. Медонед чӣ? Атрофи зиндагии шумо кам медонад. Биёед, беҳтараш суханро ба худи шумо медиҳем, то ин ки дар бораи зиндагии худ қисса кунед. Аламҳои дарди кас агар бисёр бошад, ку роликҳояшам. Гап бигӯм, ака, ҳам якум барномаам да нашуд, ҳам чизо бисёр гуфтам. Тағйирот дар муддати як сол шудагист. Хуб, баъд чӣ ба ма бояд чиз дар зиндагим бизара, биём дар барнома, дар мардум нақл кунам? Мегӯянд, ку блогер бояд бо подписчиконаш ҳамин хел ку ҳамнафасу ҳамовоз бошад, ягон чи секрет надошта бошад. Пас чаро шумо пинҳон мекунед? Чира? Секрети зиндагиятон. Ягон секрет надорам дар зиндагим, ака, чиро ҷо кунам? Ҳамин як секрет марус рафт, тамом. Мегӯянд, ки шумо тӯй мешавед ба наздикӣ. Рост гап, мешид. Мешид? Мешид. Барои чи отказ шуд? Нақл кунам, ака? Ҳамеша дар мусиқа зиқимонам ё ки не? Не, худамон мемонем. Коргардони мо бисёр чолок аст. Марҳамат, нақл кун. Охи, бо мо мусиқа зиқимонам, мотиватсиям зиёд мешава, бо хеле нуқта ба нуқта мегӯм. Хай, биё, мегем. Хулоса, ака, рости гап, ма як духтарака нағз медидам, ака, миранги кинои Индийский кино, индийский тамошо мекунӣ ку, чиста ҳамон ака нақш медим. Шабо мерафтам ака, таи дом шудам, мешидам ака. Ошиқ будем, на тури ошиқ будем охи. Баъд рафтам Асақулӣ. Айбан ха чанд қагдар гуфтам, ман тура мегирам. Хеле гап задем, рафтам, омад кардем. Баъд ака рафтам Асақулӣ. Гуфт, оли фикр мекунем. Омайли гуфтам. Баъд айбан як ҳафта мегузарад. Занг мезанам, телефонма наоварда. Чӣ ба телефон ман наоварда? Гуфт, занг назамада дига. Ва ханда мегира ака вақт. Ханда мегира, боз зиқ мешам, бо ханда мегира, хайр нақл мекунем. Баъд ака гуфт, занг назад дига мада. Баъд гуфтам, сабабаш дар чие? Гуфт, сабабаш намехоҳам. Гуфтам, чӣ ба намехоҳӣ? Сабабш омада бигӯ. Гуфт, охир намехоҳам, чизе ки мегӯянд намефурад, чӣ хат чӣ гап мезанӣ? Гуфтам, соз ба худо. Гуфтам, ман қалам метавонам ки охирон бор, гуфтам, ман туро ай пеш бинам. Гуфт, гап нест, ё мебинем. Омадам, гуфтам, хайр, дар чашмои ман ёк, чӣ ба гуфтам, ту мара намехоҳӣ? Чӣ ба агар ки намехостӣ, қариб 5 соли умр ма гуфтам, гуфтияпо беҳуда ман қатъи гузарондам. Агаш дар чашмом нигоҳ кард, як гап гуфтам. Гуфт, ту инвалид кида дар кор як бор даста бин? Просто агаш гуфт, ту инвалид кида дар кори? Баъди ҳамин гапш акай Рустамҷон, дигаам дил як хеле сиёҳӣ мебиндаку. Баъдан баъди ҳамон ака дига нағз дида натонистам. Он вақт замин дар осмону осмон дар замин баландгор шуд. Ҳеҷ чашмтон торикӣ. Дуои баъдш намекунам. Агар ҳамин барномаро мабодо дидӣ, ҳамин гап гуфтан дорам. Худованд хушбахттарин зани рӯи дунёт кунад. Қатъи касе бошӣ, ин дӯстдорӣ ака ин нестае ки именно қатъи ман бошиву хирсанд бошӣ. Қатъи касе бошӣ, хирсанд бошӣ. Ҳамин гап мегӯям. Афсӯс мехӯрам аз чунин одамҳое ки дидаву дониста барои кас ҳамин гуна суханҳоро мегӯянд. Ба қадри инвалидҳо бояд расид. Не, баъдан ака баъди ӯ ахло ака 100 духтар омад. Ай ӯ да хушрӯш омад. Яке медонӣ кай омад? Баъде ки ака блогер шидам омад. Баъд дига ӯ тарсидам. Гӯя чӣ тарсидӣ? Ҳамин қаша фаҳмидем ки гуфтам, бест. Чӣ ба вақте ки ман ҳеҷ набудам, ҳеҷ кас роғ намекард. А баъде ки ман дар мобайни мардум шӯҳратёр шудам, мақсад мара шинохта шудам дар байни мардум. Баъд духтаро мақсад мада як ҳастам духтаре ки мегӯям, ман мехоҳам қатъи гап занам, туро дӯст медорам. Бароям яка дига бовар надорам ака. Дил уже ака хунук шидагӣ. Ҳамин гугирте ки як бор ака дар гирифт, охир дуюм бор дар намегирад. То як кас насӯзаву насӯзонаш. Роҳ афтода нашавед? Эй, ман чӣ ба роҳ афтода бошам? Ва шумо дар айёми тиллоии умри худ ҷавонӣ яъне қарор доред. Худо кунад ки боз як бахти арзанда насиби шумо шавад ва ҳама подписчикони шумо ба тӯи шумо биёянд. Намехоҳед? Тамоман. То охирин нафас. Ягон зоти духтар дига дар кор нест ака. Ҳурмат мекунам, иззат мекунам ака. Қадри зан намедонам, лекин нағзида наметавонам. Беҳуда намегӯянд ки агар дил шикаст, дасту пои инсон аз замину осмон канда мешавад ва мумкин ҳамун сухане сабаб шуд ки дили шумо монд. Не, ман медонам, духтаро ҳамаш гунаҳгор нестанд. Як кас беақл шид, ай пишти як одам мо наметавонем ҳамаро баҳо битем. Не ки ҳами дили ки ханак шидагиай гармш карда намешавад. Хай тана боша ки ман барам пеши плитада гармш кунам ё либоси ғавс пӯшум гармш кунам. Дил хунук шидагиай. Аз ин зиёд дигар савол додан намехоҳам ва захмҳои дили Сурбонро бедор ҳам кардан намехоҳам, чун тақдиру насиб аст. Медонӣ чӣ? Дил канда наметавонам. Аз кӣ? Ҳамон одаме ки дӯстшон доштам. Оиладор шуд? Оиладор шуд, соҳиби фарзанд, зиндагӣ, не ки дил канда наметавонам. Мо ба шумо сабр мехоҳем ва бо мурури вақт фаромӯш мешавад ва ҷои ӯро нафари дигар мегирад. Ҷои ӯро ҳеҷ кас гирифта наметавонам. Ҳамин даста бибир, соз мешавад, ширамш мемонад. Сурбон, ҳол бисёре аз тамошобинони мо гумон мекунанд ки одамоне ки пеш аз марг чанд ҳарфҳое мегӯянд ки як умр дар ёди кас мемонад, шумо ҳамон хел гуфта истодаед ва мо низ ояндаи шуморо дурахшон дидан мехоҳем. Вале чаро шумо дасту поятон аз дунёву аз одаму олам ба қавли канда шудааст? Охи, ака Рустам, шояд шароити зиндагӣ дилатонро шикаст? Не, шароити зиндагӣ ягон майда дили мана шикаста. Охи, ака, як гапае ки мегӯянд, камбағал ба дунё омадан и тақдире не, ки камбағал мурдан айби худмона. Ака, бояд ма худованд ма ақл додаи, дасту по додаи, ман метавонам ҳаракат кунам, ҳаракат кардистам, ака, мешам соҳиби ҳама чӣ, ма бовар дорам, мешам. Не ки, ака, худо хоҳад, насиб. Не ки чӣ кунам, ки, ака, и дорандагира, ки одамеро дӯст медорам, дӯст медоштам, медорам, то мурданам мехоҳамш, ай ман нест нашуд. Барои ҳамин қадар намехоҳам дига, ака. Чӣ ишқ, чӣ дил, чӣ меҳре дорам, хонаводаам набахшидамш. Баъд бо як гапи дига фаҳмидем, ки мегӯянд: машав асло ба ишқи банда мағрур, ки аз ишқи худо созад туро дур, бишав ошиқ бар Қуръони Аллоҳ, ки ду дунё туро Қуръон диҳад нур. Имрӯз дарди шумо ба ҳар яки мо маълум аст ва то ҷое медонам, тамошобини мо, дасти шумо ба қавле модарзод вай аст, инвалид аст. Шумо ҳолате мешавад, ки шабҳо ба ёдатон оварда ҳамин чизҳоро ашк рехта бошед? Не, мара Аллоҳ карда, банда не. Ба ҳамаи неъмати додаи худованд шукр мекунам. Одамо ҳастанд, чашм намебинанд, чашм надоранд, одамо ҳастанд, даст надоранд, одамое ҳастанд, ақл надоранд, одамое ҳастанд, дар девонахонанд. Шукр мекунам, ки худованд мара тани сиҳат, ақл, ки шӯҳратам додай. Худованд як чиз мегирад, як чизам, як чизам мегирад, ба ивазаш сад чиз метаҳад. Ташаккур, Сорбон. Бисёр як бачаи басавод аст, бисёр як бачаи ҳозирҷавоб аст ва ҳамин муҳтавои барномаи моро тавонист бо ҳамон дониши худ зебу зинат бахшад. Мо ба Сорбон дар корҳои иҷодияш барор муваффақият таманно мекунем ва худо кунад, ки дигар гум нашавад, дар дунёи интернет мухлисонашро фаромӯш насозад ва зуд зуд аз худ хабар дода, дар барномаҳои мо ширкат кунад. Зинда бошем, бародарои азиз, ҳама каса. Ин ҳами ҷамози ака Рустам канали ютуб ма мемонам, метавонем бидроен, дастгирӣ кунем ва навигариҳоро интизор бошед. Пас биёед, якҷоя вориди канали Сорбон мешавем ва якҷоя подписаться мекунем ва аз наворҳои ҷолиби ӯ бохабар мешавем сари вақт. Тансиҳату хотирҷамъ.